кабудкуши мо Амир Носиров аст. кӯлоҳи кабуд дорад бо намояндаи Озарбойҷон. дар раунди аввал рақобатро шурӯъ кард. Наҷаф Аманов сурхпӯше ки ҳоло бо варзишгари мо нерӯсанҷӣ дорад. зарбаҳои мустақими ҳарду чандон нигаронкунанда ҳам нестанд. ҳафтидани Наҷаф инҷо аз таъсири зарбаи ҳариф нест. Амир Нозимов дигарбора бояд ҳамин зарбаҳоро мустақиман ки ба сару рӯи ҳариф зад ки лаҳаза сонияҳои охир дар раунди аввал баробариро инҷо доварон ҳам мушаххас карданд. Наҷафи сурхпӯше ки ҳоло ҳам боз ҷазб шуда наздик омада зарба заданаш ҳам ба мақсад мувофиқ аст. аз ҳаракатҳои варзишгари мо бармеояд ки ӯ бояд дар қисми дуюм боз ҳам ҷиддитар муносибат кунад ва рафти ҳаракатҳояшро ҳам комилан назорат кунад ва дар бартараф кардани мушкилоти мавҷуда боз ҳам ҳушёртар бошад. Амир Нозимов дар сеюмин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил наврасони мо дар бокс ҳунарашон чандон рушд накард. ин нафари чаҳорум аст ки дар ин мебарояд. духтарон ҳам субҳи имрӯз сабқатҳоро ба бокс анҷом доданд. тартиби дуруст, ҳолати рост. боз ҳам як зарбаи аввала Намир ва баъдан ҳам аз Наҷаф. ба мақсад мувофиқ будам. мустақиман бо дасти чап зарба задани Амир ҳам аз манфият орӣ нест. яъне имконияте ёфт ки боз ҳам ду ҳаракати худи худро ҳам беҳтар анҷом диҳад. раунди дуввум ҳам ба анҷом расид. тафовути бештар нест дар сабқати музанҳои навраси ду кишвар Озарбойҷону Тоҷикистон. умед ба раунди саввум. раунди ҳалталаб аз панҷдоваре ки дар гӯшаҳои алоҳидаи ин банди чоркунҷа назорат доранд. довари Озарбойҷону Туркманистон афзалиро ба нафи муздани тоҷик муносиб донист. дуи дигар акнун дар раунди саввум бояд ҳаракати Нозимов беҳтар шавад. Амир ҳам ҷои худро зуд иваз мекунад ва ба тамом зарбаҳои мустақими худ мехоҳад ки боз ҳам дигарбора пеш равад.
аз ин ҳам дар раунди дуюм дар ҳарос буд. барости охирин шонси мо дар ҳамин дидор аст. агар ҳам Нозимов, Амир Кабудкуши мо зафар ёфта натавонад, имрӯз мо дасти холӣ бармегардем ба аз идомаи сабқатҳо. бачаҳои мо дар рӯзи аввал маҳрум мешаванд. ҳоло ин хотимаи кор нест. як гурӯҳи мукаммали духтарон ва писарон ба Озарбойҷон омаданд. сарашро хам мекунад Амир Нозимов, ки довар чанд дафъа ин ҳолатро дигарбора ҳам баён кард. Амир Нозимов фикр мекунам инҷо хеле боҷуратона амал кард ва дар раванди талошаш хеле афзалиро мушоҳида кардем. акнун бубинем ки хулосаи мушаххаси довар. زنان نوران در سیومین بازی‌های اتحادیه دولت‌های مستقل غلبه مبارک باشد. بعد این ناکامی‌های بیشتر اکنون ما هم با ظفر نصیب گردیدیم. امیدواریم که دورهای بعدی لحظه‌های جالب باز ما و شما رو انتظار است. غلبه مبارک باشد و اولین مظفریت در وزن گرانی که نورسان به میدان اومدن. مبارک باشد.